این اگر شما تید آدم چه خیلی استفاده میبرد؟ کیسه‌اش گرفته میگرده. کیسه‌اش گرفته میگرده. یا اینکه اگر اینا گرفته گردی پولدار میشود می آدم. بسیار آدم‌ها هستند که میگویند که همین گرفته گردی میکرد کارما نقص میشن. خستم خپش هم لو اومدیم دو سه بار اومدیم پیشش برای کار یگان تمور من داد تشتا داد بعد خیلی یگو بندگ من داد دفع سیم اومدیم برای همخوبه شدنی تکلیف کرد قطیم همخوبه شد همین حالت من خدمت گم میکنم همین شکلی آدمی میمونم هم جین وسوسه میکنم وقتی به اومدنی شد بعد داد میزنم کسری داد میزنم خودش نمیفهمم سخت داد میزنم بسیار زنگ اومد مادر این بچه خیزه بیا رسیه خطیه مردک زندگی نکنه من گفتم چیکار کنم گفت یگم دیدگربی یگم کورکی که خیزه бия. Один самон я на тумор завяжу, чтобы баракат был. Это садака для волка. И ты будешь разговаривать. Гурджон, ашмоба куштаги нестам. Маба йордам те. Баракат саламат тыншек, уманник маба мети. илми тиб рӯз то рӯз инкишофу рушд намуда роҳҳои нав ба нави табобатро олимони соҳа кашф намуда истоданд дастгоҳҳои ташхиси тибби замонавӣ дар аксар беморхона ва марказҳои ташхисии ҳудуди кишвари мо низ барои дармони беморон мавриди истифода қарор доранд новобаста аз шароити ҷойдошта ҳанӯз ҳастанд шаҳрвандоне ки аз зудбоварӣ ба фолбин ҷодугар ва ба ном муллоҳои дамандозу хунгир бовар карда барои табобат на ба беморхона балки ба назди чунин мардуи фиребон рафта дорои хешро беҳуда сарф менамоянд қайд кардан ба маврид аст ки дини муқаддаси ислом дини покию ростӣ ори аз ҳар гуна амалу кирдори зишту мардумфиребона буда рисолати ин дин танҳо барои тарбияи инсони комил ва амали хайру савоб аст бахсус мазҳаби таҳаммулгарои ҳанафӣ аз беҳтарин ва саҳиҳитарин ҳадису ақвоми дин ва фиқҳи ислом сарчашма гирифта ягон мазҳабу дин ва пайравони эътиқодмандони онҳоро маҳкум намекунад аммо мутаассифона имрӯз барои шахсони манфиатҷӯ бехабар аз рисолати дину мазҳаб дини ислом ҳамчун ниқоб барои амалӣ кардани кирдорҳои нафсонию мардумфиребӣ сӯистифода мешавад аз ҷумла барои он тоифае ки худро дар байни мардум муллои ҷинбарору фолбин сеҳргару дамандоз ва мушкилкушо муаррифӣ мекунанд муқаддасоти дин ва арзишҳои он арзише надорад дар натиҷаи мушоҳида ва маълумотҳои оперативии кормандони вазорати корҳои дохилӣ чеҳраи чандин нафар ҷодугару ба ном муллоҳои мардумфиребро ошкор намуданд ки чунин қалобон новобаста аз он ки дорои ягон маълумоти тиббӣ динӣ ва ҳатто ҷамъиятӣ нестанд ба хондани дуоҳои ғалат ва навиштани тумору таштоб машғул буда ба ин васила аз корафтодагон ва ё ба истилоҳ мизоҷони худ маблағи калоне меситондаанд кам нестанд далелҳое ки то ин дам аз ҷониби кормандони милитсия чунин бесаводони гумроҳи хурофотпараст ба ном табиби муллои дамгар дастгир карда шуданд ки онҳо дур аз илми тиб ва ислому худошиносӣ мардумро ба ҳар гуна ашё ҳашароту ҳайвонот ва пашму дандони дарандагону пӯсти хазандагон гӯё табобат мекарданд дар рафти чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯи кормандони вазорати корҳои дохилӣ тавонистанд фаъолияти чунин нафарони мардумфиребро ки гӯё ба воситаи сеҳру ҷоду ва дигар амалҳои зидди мазҳабӣ ба ниёзмандони гумроҳашон дармон мебахшанд ошкор намоянд шаҳрванд саъдиев мулло мустақим зодаи ноҳияи тоҷикобод истиқоматкунандаи ноҳияи синои шаҳри душанбе собиқ аъзои ташкилоти экстремистӣ террористии ҳизби наҳзати ислом бо ҳамсар ва фарзандаш дар манзили истиқоматиаш корафтодагонро қабул намуда худ ба хондани дуо ва додани тумору таштоб машғул аст وقتی به اومدنی شد بعد داد میزنم کسری کسری داد میزنه دانشجویی میشود داد میزنه خودش نمیفهمه سخت داد میزنه بسیار داد میزنم بعد وقتی که برآمد یکی بعدم خیر میشه фарзанд ва ҳамсараш бошад дар ҳолати ғайрисанитарӣ аз ҷисми корафтодагон хунгирӣ менамоянд дар замони муосир ки илми тиб то дараҷае рушд намудааст вале қодир нест ба бемории саратон шифо бахшад саъдиев мулло мустақим бо надоштани илми ҷамъиятиву динӣ ба он бовар аст ки ҳатто ба бемории саратон шифо мебахшад як мизоди шумо суҳбат кардем гуфтанд ки мо бемори дилем бемори рагем аз ҳамин ҳисоб мо ҳамаҷо омадем ки бемори раги моро вай кунанд ягон کسل سرطان مقصده اگه ما عموما خیلی دیگر کسلایی که میاد خیلی مثال دمی دارم مثال سرطانه میخونیمش خیلی بسیارش خیلی خدای نداریم ساز میشوند و عقد دستی نوشون میشوند مثال هم کسل در تجربهش دیگه که همیشه بیماری رگ شفا یافته و الحمدلله اون دستی نوش دامو میشن بسیارش و پیش اپرس میان که اپرس زمینی میان میگه خدا خیلی شفاش بهتر номбурда чун дигар ҳамаслакони мардумфиреби худ ба ивази таштобу тумурҳои пур аз ғалат аз беморони гумроҳ гашта нархи муайян талаб карда мегирифтааст
ҳол он ки ин нафари мардумфиреб дар асл ягон муассиса ва ё донишгоҳи диниро хатм накардааст, бо ҳамин роҳ ба бесаводии худ ба муштариёнаш ваъдаи беасос дода ки гӯё ба бемориҳои мушкилдаво шифо мебахшад. баъзан аз соҳиро ба таври худ ё ба фикру андешаи худ ҳар гуна бемориҳоро мехоҳанд гӯё ки табобат мекунанд. мо бояд фаромӯш накунем ки имрӯз ҷумҳурии азизи мо ин қадар пешрафт кардааст, ин қадар тиб пеш рафтааст. онҳо бемориҳоеро мехоҳанд табобат кунанд ё мардумро ба он ба худшон ба сабаби гӯё табобатшон ҷалб мекунанд ки ин ғайриимкон аст. яъне як инсон беморӣ ба бемории саратон гирифтор мешавад, он соҳир мегӯяд ки ман инро табобат мекунам. ҳоло он ки ин табобат, ин беморӣ ё ки бигем чи аст, табобати табибҳо аст. ё ин ки баъзан аз инсонҳое ки ба бемории рӯҳӣ гирифтор мешавад, онҳо мегӯянд ки мо ба чизҳое ки ба ном мебаранд ба хуну ба дигарҳо табобат мекунем. инам аз нигоҳи шариат ҳеҷ имкон надорад. нафарони сеҳргару ҷодугар ки гӯё табибон ва муллоҳои беназиранд, бо роҳи фиреб маблағҳои калони шаҳрвандонро аз они худ менамоянд, илова бар ин ба хурофотпарастии шаҳрвандон сабаб мегарданд. дар баробари ин барои амалӣ шудани чунин ҳолатҳо худи шаҳрвандон низ шароит фароҳам меоранд, яъне ба сеҳру ҷоду ва дигар амалҳои ғайришаръӣ ки дини мо қатъиан манъ кардааст, бовар карда ба назди чунин қалобон мераванд. чунин як қалоб сокини деҳаи харангоми ноҳияи Варзоб, Самадов Суннатло соли таваллудаш 1978 ки ба амалҳои сеҳру ҷоду даст зада ба мардумфиребӣ машғул буд, аз ҷониби кормандони Вазорати корҳои дохилӣ муайян ва ошкор карда шуд. аз рӯи нишондоди номурда ки на маълумоти динӣ ва на табибӣ дорад, худро дар байни сокинони ноҳияи Варзоб ҳамчун донишманди дини ислом муаррифӣ намуда, эълон доштааст ки шабона дар хобаш ӯро ба зиёрати хонаи Каъба бурдаанд. аз ин лиҳоз ӯ худро ҳоҷӣ эълон намуда, ба худ тахаллуси ҳоҷӣ Суннатулло гузоштааст. номбурда гӯё ба табобату осонгардонии мушкилоти ниёзмандон машғул буда, барои ин амалаш аз зарфи обнӯшӣ пиёла, тумуру таштоб ва дигар молу ашё истифода кардааст. ҳоҷӣ Суннатло бо истифода аз гумроҳии мардум дар дохил ва атрофи пиёла ҳар гуна хатҳо кашида, корафтодагонро бовар мекунонад ки аз ояҳои Қуръони Карим навиштааст. ҳамчунин номбурда гумроҳону бесаводонро чунин дуохонӣ мекунад: уламои соҳаи диншиносӣ иброз доштанд ки дуоҳои хондаи ҳоҷӣ Суннатло ба сураҳои Қуръони Карим мансуб набуда, маълум нест ки ӯ чӣ мехонад. худи боздошт гардида зикр кард: мардум ҳатто барои оддитарин мушкилотҳое ки худ низ метавонанд онро ҳал намоянд, ба ӯ муроҷиат мекарданд. зудбоварии одамон то ҳаддест ки ҳатто як нафар шаҳрванд бинобар доштани хусумати оилавӣ аз ин ба ном мулло ки дар кунҷи хона нишаста мушкили худро бароварда карда наметавонад, хоҳиш намудааст ки будубоши хоҳари худро дар Федератсияи Россия ба таври муваққатӣ қатъ намуда ба Тоҷикистон баргардонад. аз рӯи нишондоди Самадов Суннатло, ӯ аз корафтодаҳон расм, гӯсфанд, капк ва кафтар ва ҳатто хуни онҳоро барои кушодани мушкилоташон талаб карда, кафолати осон шудани ҳоҷаташонро медодааст. модарам бача хеза бия Россия, қатъиян мардак зиндагӣ накунад. ва ман гуфтам чикор кунам, гуфт ягон дилгарбӣ, ягон кор ки хеза бия. ва ман гуфтам хай капк кафтар гир биё, ба хуни авай гирифтам, чӣ кардам, гармӣ кардам, тар кардам. ҳамон чия кардам, гудод гуфтам ба Россияш гуркам. табобати дуруғин ва мардумфиребии ин гуна ашхос ки худро дар байни ҷомеа табиб ва ё муллои ҷинбарор муаррифӣ менамоянд, агар як тарафи масъала бошад, тарафи дигари масъала бисёр мудҳиш, нанговар ва таассуфовар аст. зеро чунин нафарон бо истифода аз боварии занону духтарони нотавон ва дучори мушкилӣ гардида, ба номусу иффат, покдомании онҳо дастдарозӣ мекунанд ва ба баҳонаи дуохонию табобат ба ҷавондухтарони гумроҳу бесавод муносибатҳои бадахлоқонаву шаҳвонӣ анҷом медиҳанд. дар воқеъ ҳар касеро нангу номус ва иффату покдомании наздикону пайвандонаш азиз аст, дасти хиёнат ба номуси дигарон дароз нахоҳад кард. вале мутаассифона чунин нафарон ки барояшон ҳеҷ муқаддасоте вуҷуд надошта, дину мазҳаб, расму оин, ҷавонмардиву нангу номуси хешро барои ишрати лаҳзаинае барбод додаву фирефтаи нафси саркаш гардиданд, барои расидан ба ҳадафҳои ғаразноки хеш худро муллову олими исломӣ ва аҳли тақво вонамуд менамоянд. чунин як далел аз ҷониби кормандони раёсати мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили Вазорати корҳои дохилӣ ошкор гардид. шаҳрванд Сангинов Бобоҷон соли таваллудаш 1947 сокини кӯчаи Асадулло Ғуломов ноҳияи Сину
бинои шаҳри душанбе боздошт гардид ки ӯ худро мулло табиби мардумӣ муаррифӣ намуда баъзе аз занону ҷавондухтарони гумроҳу ҷоҳилро ба доми фиреби худ афканда бо онҳо муносибатҳои шаҳвонӣ анҷом додааст. дар баробари ин номбурда ба мизоҷонаш тумору таштоб медиҳад ки ҳар кадоми онҳо нархи муайян дорад. ҳамин тумори бахт кушоиш чанд пул? 33 از 53 چون که من مهنت کرده می نویسم از آنی من کپی نام این تشتابتان برکت کیسه و پول همین خیلی گپ هم هست تشتاب در برای همین میتید میشه این اگر شما تید آدم چه خیلی استفاده میبرد کیسهش رو گرفته میگرده کیسهش رو گرفته میگرده یا اینکه اگر این گرفته گردی پولدار میشود می آدم بسیار آدم ها هستن که میگویند که همین گرفته گردی میکرد کارما نقص میشن من حاجی بابا اینجا نیستید که تشتاب محافظت از بدخوانها از کردارها بدرفتاران آدمکشان دشمنان دزدان راهزنان افریست‌ها مشینیک‌ها ظالمان آدمان بد درندگان گزندگان چرندگان و پرندگان و همراه خود اگر که کلام کسی که مثال بگیم گرفته گرده دیگه خدای تعالی همین خیلی میکنه که همون چیزها همین آفت و بلاها نگاه میداره. дар рафти санҷиш муайян гардид ки тумору таштоби аз тарафи Сангинов бобоҷон ба корафтодагон дода шуда ба ягон оятҳои Қуръони Карим мансуб набуда номбурда ҳатто саводи кофии динӣ ва мазҳабӣ надорад. قادر رب قدر قضاء قهقر قلوب قرقارين ما قرقش في قيقشين بحق قليس قطبيل قمقم القلاقين فقر قريري تقبلوا بقبول قرب قدسا عن القرام قيا قيمي بقوقمها في قيا قوتين بخفقفة قفقفها فكهر قتمي وأقسم قفنتي يا قوي آمين الله أكبر. боиси таассуф аст ки бисёре аз ҷавондухтарон ва пайвандону волидони онҳо низ ба ин бенангӣ роҳ дода иҷозат доданд ки духтар ва ё хоҳарони онҳо танҳо ба назди чунин ашхоси мардумфиреб рафтаву гирифтори макру фиреби ноҷавонмардонаи онҳо гарданд. ба ин монанд сокини ноҳияи кушонёни вилояти хатлон давронов нусратулло маълум бо тахаллуси мулло нусрат соли таваллудаш 1972 барои кирдорҳои бадахлоқона дорои хусусиятҳои шаҳвонӣ ва амалҳои зишту фосиқона аз ҷониби кормандони милитсия дастгир карда шуд. номбурда худро ҳамчун муллои ҷинбарор миёни мардуми бесаводу хурофотпараст муаррифӣ намуда бо истифода аз дини мубини ислом ҳамчун ниқоб дар манзили зисти худ корафтодагонро қабул намуда бо роҳи макру фиреб сеҳру ҷоду дуохониву ҷинбарорӣ ва бахткушоӣ маблағи пулӣ ба даст оварда нисбати занони корафтода кирдорҳои бадахлоқона анҷом додааст. сабаби бемор буданам ба ман тавсия доданд ки аз ҳар ҷо овозаҳо шунавидам ман ба пеши мулло нусрат рафтам. Он бошад пеш он дромада он гуфт ки куртадро каш он мехост ки бар ман дастдарозӣ кунад аммо ман аз хонаи ӯ омада рафтам. як зан пешам муроҷиат кард омад гуфт ки мара бин ман мороро дидам чӣ кардам алоқаи ҷинсӣ кунем ки додзадаи хона биромад рафт ва арзаш шикоят навис. мулло нусрат қаблан 4 маротиба барои содир кардани ҷиноятҳои дуздӣ қаллобӣ ва дигар шаклҳои ҷиноят маҳбасӣ гардида баъди ба озодӣ баромадан боз такроран даст ба чунин кирдор задааст. аксаран ҳадафи кирдорҳои бадахлоқонаи гумонбар заноне қарор гирифтаанд ки соҳиби фарзанд нагаштанд. номбурда бо пешниҳоди ҳамхобагӣ ва анҷом додани ин амалҳои ношоиста гӯё ба безуриётии онҳо давом мебахшад. ҳамин ҳолат ман хидмат гум мекунам ҳамин шакли одам мемонад ҳам ҷин васваса мекунам بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما ليلة القدر ليلة القدر يوم من ألف شهر تنزل الملائكة والروح والله من كل يوم سلامية متعين قدر يوم. аз рӯи нишондоди боздоштшуда ӯ маълумоти динӣ ва ҷамъиятӣ надошта ба тумору таштоби додааш ҳатто худ сарфаҳм намеравад. барои халосӣ аз ҷавобгарӣ мулло нусрат худро гирифтори бемории рӯҳӣ меномад. чӣ гуна метавон бовар кард вақте корафтодагон дар паси дари манзили истиқоматии ӯ барои гирифтани тумору таштоб ва бароварда кардани ҳоҷатҳои худ навбат меистанд. таштовиш дудиш тумор масалан ҷа чӣ иша дуди баро наметонамаш маъноша ҳарфа намедонамаш намедонам ҳамун
хел мекунам медодум шумо касал шидагил ҷин дорум 12 та париву ҷина 6 маротиба оиладор шидам сабаби оилам ҷидо шидан аз сабабе ки ҷином намемонад содиршавии чунин далелҳо бояд ибрате бошад барои он нафароне ки фарзандони ноболиғ ва пайвандони хешро бо баҳонаҳои таҳсили улуми исломӣ дуохонӣ табобати динӣ ва дигар омилҳо иҷозат медиҳанд ки аз хизматҳои ноҷавонмардонаи чунин ашхос бархурдор бошанд новобаста аз оне ки мардумфиребӣ ва бесаводӣ ба гумроҳӣ бурдани шаҳрвандон аз ҷониби чунин ба ном муллову табибон аз ҷониби кормандони милитсия ошкор гардида тавассути воситаҳои ахбори омма пешкаши шаҳрвандон гардида шуда бошад ҳам вале ҳанӯз бархе нафарон ба чунин муллову табибон бовар намуда ҷои оне ки барои дармонбахшии бемории худ ба беморхонаву назди табибони касбӣ раванд боз ба назди чунин ашхоси бесавод ва мардумфиреб рафта дар назди хонаҳои онҳо соатҳо мунтазир мешаванд шаҳрванд Ашуров Мустафоқул Расулович соли таваллудаш 1957 сокини деҳаи шӯроби поёни шаҳри Ҳисор ки ӯ чанд сол ин ҷониб бо ҳар гуна макру найрангҳои ба худаш хос ва дур аз мазҳабу шариат ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ машғул буд аз ҷониби кормандони милитсия боздошт гардид номбурда бо истифода аз боварии шаҳрвандон дар манзили истиқоматияш коррафтадагонро қабул намуда тавассути қарта фолбинӣ менамудааст ва бо истифода аз ҳар гуна ашё гӯё сеҳру ҷоду намуда бо ҳамин роҳ ба муштарионаш ваъдаи беасос дода ки гӯё тилисме ба онҳо медиҳад ки ба муносибатҳои оиладорӣ ва меҳру муҳаббати хонаводагии онҳо кӯмак карда бошад ҳангоми аз назаргузаронии ҳуҷраи кории номбурда аз он ҷо қарта якчанд адад сурат ки дар пасашон мақсади муштариёни Ашуров Мустафоқул навишта шудааст ва дигар ашёҳо дарёфт ва мусодира карда шуд ҳатто дар паси аксе навишта шудааст ки хунук намоед аз ин бармеояд ки Мустафоқул Ашуров барои сард гардидани муносибатҳои хусуматдоштаи хонаводагӣ низ талош менамояд наход дар замоне ки инсон ба дарки кайҳон муваффақ аст ба дармонбахшии дандони ҳар гуна ҷонвар пӯсти ҳайвон ашёҳои ба монанди сӯзан қулф ва дигар ҷисмҳои карахт умеди табобат карда ва ё барои меҳру муҳаббати хонаводагӣ ва ё сард гардонидани муносибатҳои оилавӣ ба ҷисмҳои беҷон умед баст дар баробари ашёҳои карахт бархи фолбинону сеҳргарон ба ҳайвоноти даранда ва аъзои ҷисмҳои онҳо низ умеди табобат намуда аз онҳо шифо мехоҳанд шаҳрванд Аминова Фотима соли таваллудаш 1947 сокини кӯчаи Сомонӣ ноҳияи Рӯдакӣ бо мақсади қаллобӣ ва ба даст овардани фоидаи муфт худро ба мардум ҳамчун фолбин ва сеҳргар муаррифӣ намуда дар манзили истиқоматияш ба сеҳру ҷоду машғул буд номбурда зимни фолбинӣ аз қарта истифода бурда ба мардум барои барору муваффақият ва кушоиши кор тавассути ашёҳои сӯзан ришта узвҳои ҳайвоноти даранда аз ҷумла узвҳои гург сеҳргарӣ намуда ба ин восита маблағ ҷамъ меоварад танҳо барои як узви гург Аминова Фотима аз корафтодагон 400 сомонӣ талаб намуда гирифтааст мардумфиребии Аминова Фотима то дараҷаест ки ба мизоҷонаш тавсия медиҳад ки аз гург чунин талаб намоянд И ты будешь разговаривать гурҷон гурҷон ман шумо куштагӣ нестам ман ба ёрдамте баракат саломат тинчлик омонлик ман ба мете 451 сомон гург 400 сомон 500 сомон барои ман сколько килограмм в тебе Мне 83. 8,5 принесешь таблетки. Какие? Уголь. И при мне прям все выпьешь. Тебе надо кровь почистить. А, это сколько итог будет, если... Чурсаду панджу як сама. Плюс вот это или это отдельно будет? Это отдельно. А это только сколько стоит, а так? 400 самон сколько стоит? 50 самон мне на руки, то, что я буду читать. Один самон я на тумор завяжу, чтобы баракат был. Это садака для волка. бинандаҳои гиромӣ худ қазоват намоед чӣ гуна метавон аз гург ва узвҳои ҷисмии умеди табобат кард ва барори кору муваффақият талаб намуд гумроҳиву бесаводии бархи шаҳрвандон то ҳаддест ки ҷои истифода аз беморхонаву ташхисгоҳҳои замонавӣ аз гург ки як ҳайвони дарандаи бешнес умеди шифо мехоҳанд ҳамчунин аз ҷониби кормандони милитсия Абдурауф ва Назира соли таваллудаш 1948 истиқоматкунандаи кӯчаи Асадулло Ғуломови ноҳияи Синои шаҳри Душанбе барои машғул гардидан ба фолбинӣ боздошт гардид номбурда муддати 5 сол мешавад ки бо истифода аз қарта гӯё пешгӯӣ менамояд ба боварии шаҳрвандон даромада ба ин восита маблағ ба даст меоварад барои ин ки шумо пушт доред пуштатон бисёр зер мекунад шумо бояд ягон садақа мекунед хона бар ки хона тин шавад вай шавад гуфта инҷоба ҳеҷ не зиндагитон наст ҳама шароитотон ҳастай ҳама чизотон ҳастай инҷоба ягон чизи ганда намебуред шумо ҳоло он ки илми ғайбро кас намедонад ба ҷуз парвардигор ҳар касе гӯяд ки медонам ба ӯ бовар мадор
ба ин монанд шаҳрванд Ортиқова Латифа соли таваллудаш 1962 сокини шаҳри Ҳисор, Охунова Инобат соли таваллудаш 1949, Саотова Қумиш Ҷалиловна соли таваллудаш 1966 сокини ноҳияи Рудакӣ ва Саломатшоев Саидалишо соли таваллудаш 1947 сокини кӯчаи Бобоҷон Ғафурови ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ба ягон мансаби муайяне дар ҷамъият фаъолият накарда, дар манзилҳои истиқоматии худ ба табобати дуруғин, сеҳру ҷоду машғул гардида, ба даромади маблағи муайян ба қавли бозори худро гарм сохтаанд. ҳол он ки барои баланд бардоштани маърифати динию мазҳабии шаҳрвандон аз ҷониби ҳукумати мамлакат ҳамаи китобҳои динию мазҳабӣ бо ҳуруфи кириллӣ нашр гардида, барои шинохти шариату мазҳаб ҳеҷ ягон мушкиле нест. маҳз чунин бесаводӣ ва дур мондани баъзе шаҳрвандон аз илмҳои ҷамъиятию динӣ барои нафарони мардумфиреб, ки худро мулло ё табиб ном мебаранд, шароит муҳайё менамояд. фолбинию сергарӣ, гӯё ба тиҷорат равнақ бахшидан, устувории хонаводагӣ, дарёфти вазифаи сердаромад, дилгармӣ ба муносибатҳои зану шавҳарӣ, инҳо ҳама мавзӯъҳое ҳастанд, ки сармашқи кори ба ном муллову табибон қарор гирифта, шаҳрвандони бесаводу зудбовар барои расидан ба ин ҳадафҳо дороии хешро беҳуда сарф менамоянд. дар воқеъ кайҳо исбот шудааст, ки то имрӯз касе бо роҳи сеҳру ҷоду ба дарди худ дармон наёфта ва нахоҳад ёфт. саргардонии нафарони зудбовару ва гумроҳу бесавод аз паси чунин сеҳргарону ҷодугарон ва ба ном муллову табибон танҳо барои пур гардидани ҷайбҳои ин мардумфиребон хизмат мекунад.